ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанон, ҳамшаҳрон. дар радио мавҷҳои Америка, радиои Самарқандиён, имрӯз 10 майи соли 2025 хуш омадетон дар студияи мо. Нуридида Тоҷисар мо шуморо ёд кардем дӯстони азиз. бори аввал мо мехостем ки ҳафтаи гузаштая рӯйдодҳош ва навигариҳош кати шинос кунем шуморо. рӯзи 9 май ҷамъияти ӯзбекистониёи амрикониёни ватан дар стейкхауси Самарқанд шаби ёдбуд ва қадрдонӣ ташкил намуд. ҷамъе ки меҳмононро президенти ҷамъияти ватан ҷаноби Озод Солиев, раиси гузари Самарқандиён Саъдулло Аҳмедов, ҳоҷиҳои мӯйсафидони мо Сафаралӣ Ҳасанов, Шаҳриёр Рӯзимуродов, Микоэл Латипов, меҳмоне ки аз туркҳои аҳиска, мӯйсафиди мо Фаридун Ҳамроқулов, Суннатулло Ғуломов пешвоз гирифтанд. мо аз олам гузаштагонро ёдбуд кардем ва ҳаёт бурдагӣ ҳар якта ҳамватанонро қадрдонӣ кардем. 8 май дар шаҳри Филаделфия, ҳамшаҳрони азиз, боз як ҳамватанамо Фаридунака Ҳамроқулов ва фарзандони он, инчунин Азамат Ҳамроқулов бо раҳбарии он кас дар шаҳри Филаделфия тарабхонаи Самарқандиёни нав Аср тарабхона кушода шуд. чизи барҷастаи тарабхонаи нав шишки барбекю мебошад ки дар он тарабхона фақат шумо метавонед мангал ва шампурро истифода бурда худатон метавонед шашликпазӣ кунед. хуш омадед рӯпарӯи Неткост супермаркет ба тарабхонаи нави Самарқандиён, тарабхонаи Аср. Азамат Ҳамроқулов пешво мегиранд ҳар рӯзи шумоя. бо ҳафтаи гузашта дар шаҳри Самарқанд ҷаҳни солгарди ходими намоёни сиёсию ҷамъиятӣ, яке аз сиёсатмадорони намоёни замонаи мо Пӯлатмаҷидович Абдураҳмонов барпо гардид. мо устози худамо Пӯлатмаҷидович Абдураҳмоновро ба 85 солагии зодрӯзашон аз номи ҷамъе ки ҳамватанони дар Амрико истиқомат мекунанд, зиндагонӣ мекунанд, самимона табрик мегӯем. дӯстони азиз, муҳтарам Пӯлатмаҷидович, зодрӯз муборак бошад, 120 сола шавед, соғу саломат гардед, сари моҳонба сарбаланд бошед Пӯлатмаҷидович. дӯстони азиз, шумораи имрӯзаи мо меҳмони як махсус дорад. ҳозир дар ҷараёни тайёр кардани ҳамин шумораи мо камтар бо ҳамватанони худ маслиҳатҳо кардем ки шунавидаги одам мана мешудааст ку дар Амрико гуфтаги як хулоса омадан, дар ҳақиқат мана мешудааст. мо фақат одат карда мондем ки соли охирон меҳмонони радиои мо, меҳмонони ҷомеаи мо мегузаштаги чорабиниҳо, маъракаҳо асосан ба иштироки мардон мегузарад. лекин мана мо тавонистем ки дар ҷамъияти худамо, дар ҷомеаи мо ҳамихел зану духтарон ҳастанд ки бо тарбияи худ, бо фарҳанги худ тавонистанд дар Амрико ҷои худашона ёфтанд. ба шинос шавед имрӯза меҳмони мо Интизорхон Фаттоева, паралегали компанияи ҳуқуқмерасондагӣ PIC Peak Law компанияш ба кор мекунанд. ман ҳозир камтар ин кас кати ҳозир худашона як бор шинос карда мемонам. интизора баъд аз ин шумо кати суҳбат мегузарем. хуш омадед дар радиои Самарқандиён. интизора, ассалому алайкум, раҳмати каломан тагитон бо имрӯз. саломат бошед интизора. якум савол ҳамихеле ки мон аз шумо пурсидани ин чӣ тавр рӯй дод ки як духтари осиёи миёна, як духтари самарқандӣ ҳамзалин Америка ба омада. ман шумо ба Самарқанд барои осонтар шудагиш лаҳҷаи самарқандӣ гап мезанем. ҳамин хел шуд ки кӯдакеш ба Америка ба омада монда, таҳсил гирифтана худаш ба мақсад карда монд. барои чӣ шумо ба таҳсил гирифтан дар кор? шуан не хондан дар кор. амайдагем мана ҳамин 5 солагем ба омадем он инҷа ба сразу мактаба даромдам. амайдагем хонра навз мебудам. ман ҳамин
даже мактаб бевахмонамага кира мекардам. Лекин хондан дакор, билим кидан дакор, чунки ага фарзандои худам шуд ва ёям тарбия кардан дакор. Ин общество ба мен кор кардан дакор. Просто ба фикри ман што бе билим намшуд ин ҳаёт ба. Ман ҳаминаш ба як худам ба аз хурсандем нағунҷисем ки мана ҳозир охиранги вақтҳоя тенденсияш ҳам хел шуисаст ки на фақат ин дар Америка, дар дигар ҷоҳоям дар Осиёи Миёнаям мехоҳанд ки духтаро фақат хона шинад. Да, ҳамтун. Мана шумо анамин ба нигоҳ накарда, мана падари шумоям он ҳама мо дар ҳамин ҷомеаи Америкаи Филаделфия мешиносем. Худо раҳмат кунад, талатакем инсони ба фарҳанг, маданиятнок, бисёр тарбия дидагӣ, фарзандашон баям ҳамхелин ҳамчунин тарбия додагӣ. Ҳамин ба мо хурсанд шуда шидем ки шумо ба акси ҳамуно хондана роҳаша гифтагӣ. Раҳмат. Тарбияи ва ёдат адибием амайдаге мидам аямам Саодат Ойти шумоям бахайрам. Он касам ҷудоям бақват занак амайдаге мидам хоҳашона чихен медоштан Самарқан ба мебурдан мана ҳар соли одамо ки чихен афшатса мекунан, чихен хурмат, иззат дадемам фақат кор бабудан мидам чӣ қадар меҳнат мекардан што низра да бекораба нашавад ҳам қадар меҳнаташон мона инҷо овардан Америкаба штоби мо ба ишон ахсар шавад тана барошта ҳамин ба нигоҳ карда бо поддержкашон ва што хон бачча муктан ҳамунам ман ба ишо қуч дод кати ман ҳамин кора кардагем дар кор. Бор якта чиз ба ман дӯстони азиз ҳамшаҳрон ҳайрат ба монсем ки интизора 5 солагешон ба омадагӣ эътибор тетон 5 сола гуфтагеш ҳоли мактаб баям нарафтагӣ яъне ки ин кас 12 соли мактаби Америкая тамом кардагӣ. Баъд аз вай чӣ кор кардед? 12 сол тамом карда. Мактаба тамом кардем. Сони коллеҷ ба поступать кардам, университет ба Ласал университет поступать кардам. Онҷа ба бакалавр диплома криминология, кати политикальная химия тамом кардам. Криминология диплома ба основной ман женский насилие, семейные разборки, вот такой ҳамахалин ваям буд, фокусам буд мана. Политикальная химия ба ман философия, именно мусулмони философия аттестатама навестам. Баъд вақти хонстагем ба ман прокуратура ба кор кардам инҷа Филаделфия ба стажировка кардам онҷа именно Family Violence and Sexual Assault Unit ба онҷа ҳамин семейный разборка, женский насилие ҳамҷа баям кор кардам. Сони Girls Inc гуфтаги non-profit баям стажировка кардам онҷа мо духтаро кати кор мекардем основной как дополнительный психология мушудем дарсашон мекитем ва ёяю и хатошон аз бори эмоции как хоҳатона успокаивать кардан ё ки ёрдам дар кор бошад чихен ёрдам пурсед ҳамин корро кор кардам репетитор шуда кор кардам студентҳо кате ҳамин коллективҳо кате ҳар халин программо тайёр медодам мол чиз кардам мақташба. Офарин, фақат офарин гуфта метавонем ҳамшаҳрони азиз, ҳамзалин пурсерра, ҳамхелин пурмаъно корҳоя кардагӣ фоиданок. ҳозир прокуратури шаҳар гуфтед, прокуратури шаҳар ба Да, Philadelphia District Attorney's Office ба кор кардам ман камтар. Насиб бошад ҳозир якта дӯсти мо Пет Дуган гуфтагӣ шаҳар прокурораш ба номзодаша мондагӣ. Агар шаванагар ман шуморо наздиктар шинос мекунам. Вай дӯсти наздики мо. Интизора 5 солагӣ ба омадед. Ман боз як бор ҳамина такрор мекунам ки чӣ хел ҳамхел шуд ки шумо забони модаритона аз ёдатон набуровардед. Ҳозир кӯдако ба ягон теш намедонад мӯл тари намедонанд забони модариша англиси гап мезананд падару мадараш ба ин баччатон намедонад гӯяд агар хафа мешунду ҳай амакаш ин американец ку мегӯн лекин мана шумо американец авваё чуқуртар бо университеташа тамом кардед лекин аз ёдатон забони модария набуровардед ҳамина чӣ ҳамин сираш чӣ ба акемно ба раҳмат акомном хона ба муфтан амайдаге муфтан кади хона ба тоҷикӣ гап мезанем кача ба англиси гап задан гир муфтан анохрин ки засарид мекард и тон боли сони ман баччагем ба мен мактаб мерафтем маълим явон чиз кутани мушуду дади бием ба ман перевод кардем дар мушуду да ки мегӯяд бо инҷа переводчику набуд ҳозир мӯштаги переводчику мактабо ба бинуждана худам кардам барош аз бори ҳамон мӯли чизе худам бохам ёд дадам тоҷики худамам ҳарчи што ман фақат гап задам хона ба атакоза айсам умром дуд и сони ҳар тоисон Самарқан рафтаги моям ёрдам дод 100%. Сони баъд уруси ёд китем омад
урусӣ ёд додам худам ба. худатон ёд Да, гирифтед? ӯзбекем чалад ба ҳоли, лекин ҳаракат кайсем лекин ҳаракат кайсем. Да, мефаҳмам, лекин зубон инқадр чах намезанам, акцентка дига мезанам. Мана ҳамин интизора ҳаёт ба шумоя принсипатон аз чӣ иборат? Чӣ хелин инсон шумо шуданӣ? Чӣ хелин инсони нағз Иброҳим. Аввалаш Худо, ин дунё ба мон сайла намекунем, мебием, менем, чӣ кор мекунем, барои пешона ба навистагӣ ҳамон чизам ҳаст. Дуюмаш кати ҳамаи мо қиинчилиги мо ҳаст, азобо мо ҳаст. Аз бiri ҳамон меҳр додан дигароба. Ман ба основное, что одами нағз шудан. Намедонед ман шумо ҷои иштагитон ба хайр, майтон нағз намисед, може шумо қиинчилигатон ҳаст. Ман одамо мебинед да баъзан гандагӣ мехоҳанд, ки ғибатон мекунанд, ин чизи нағз не ба фикри ман да. Аммо ман ҳаракат мекунам ки фақат нағзи кадан дигароба. Самое главное. Сони фақат Худо бошкур мегӯям. Фақат благодарна бошум, што пагои ман ҳамрӯз хестам. Пагам ба мошинам ҳаст, Худо бошкур. Сари дастархон ба авход ҳаст, Худо бошкур. Хонаем ҳаст, ҷош ҳаст. Ношукрӣ кардагӣ намеёд. ҳам қатара чиз сипат ярш вай кадам ман расидам. Тем более дадем гузаштан кати ман ёшигитон бигузаран агар чашм бо ишон шуд да, что ин ду рӯзи дунё бо умрӯз чизи будагем пагаба нешагиш мумкин. Амба ман мегӯям кати не вай ҳар рӯзи хистагем ба благодарна шудан да кор. И сони ошибка кардан мумкин. 100%. Ошибка накунедага ёд намегирад чия. Амба ман мегӯям кати хай хато шуд. Ин чиз ёд кидан накор. Хато када ёд нагирам га худам бихоҳам гандагӣ кардем набошад. И сони просто яша кадам в моменте. Баъзан мегӯям кати мөр аз бари прошлое оʻйлам мекунам, пештараги шаги чизо оʻйлам мекунам, ёки слишком мөр пага чӣ мушуд куфта оʻйлам мекунам. Айс муброд кати умрӯзам яша кадан накор да. Умрӯз пага Mother's Day хотя бы. Ден матери мушуд ку рӯзи би инҷа Америка ба. Пагои хистам. Гуфтам окей, тайёритам ба ин байрам. Рафта аям гул кидом дам. Ҳамин рӯз. Пага акун айна либа мебаремон, лекин умрӯз гуфтам аяҷон, мана ин умрӯз шумо ба. Ҳар ёза take every day by day мегӯяд ку американцо. ҳар ёза ҳамун рӯзониша зиндагонӣ гузарондан дар кор. Ҳамин. Мана ҳозир як навигария гуфтам, дӯстони азиз ҳамшаҳрон, паго дар Америка рӯзи модарон. Албатта модари худатон гиҷое ки набошанд, ёнатон ба Америка бами ёки Самарқанд бами ҳозир. Албатта телефон кардами пешашон ба омадами табрик кунетон. Якта гул бурда дилашона бардоретон. Модароная зиндагишон ба ғанимат. баъд аз гузашта рафтагишон фоидаеш не пушаймон шудан. ҳамту пушаймон мехӯред. И занотон ба модар. Албатта. Фарзандотон бошад. Ин мардобаям муроҷиат кайсен интизора хонадоршудагиҳо бошад. Аз занатонам фаромӯш накунетон. Албатта занатонам ин шумоя фарзандатона модараш. Моҳон мана ҳамин тема ба ҳамин мавзӯъ ба асте ка гузашта омадем. Шумо ба ҳамин мавзӯъ наздик будааст. Мана университет ба хондагитон бароям family abuse темеша, яъни семейни насили темеш ба коркардагӣ будед. Медонед. Ман шумо мегӯям ҳамин охиранги вақтҳо ҳамин мавзӯъ мушкил шудагӣ. Даруни ҳамватанони моҳон ба ман бисёрашон оммавӣ массавӣ намегӯму, лекин дарунашон ба анчекак ҳастанд. Занашон ба даст мебардоранд, писанд намекунанд, заминкати баравар мекунанд, дод вой мегӯянд. Анами хел када фақат оилашон ба нотинҷӣ медароранд. Анамина оқибатош ҳастме Америка ба. Ё ҳамту беоқибат гузаштан мегирад ме. Не майлаш ин занаш будааст, занат мушудааст гуфта. Шумо аз рӯи қонун шумо университета тамом кардед, ҳамин мавзӯъ кор кардед. Мон ҳамина ҳамватаноно гуфта монем ки мебахшетон. Агар ҳамин кавра давом тетон, агар ман хелин оқибатош аст. Анам оқибатошо гуфта тед мон ба. Инҷа акун ваяшам ҳаст, что Филадельфия в каждом любой штат ба ҳар хелин законашам ҳаст. Ҳамин тема да, ҳамин тема баям. Филадельфия ба, например, агар шумо restraining order кидани бошед. Что ман нахостем ки шумо ман наздикӣ кардетона, ман заявление менависам ва ё шумо ба митият. Агар занак нахоҳад ки шӯяш наздик шавад баъд аз задагиеш. Ин хеле мардам топшир мекунад, конечно, но особенно ин хелин ситуация ба заифо. И Филадельфия ба именно ман
доказательство, что шойтон шмоя задан, и занатон шмоя задан. Амхин ситуация шут, милиция джих задет, police report hast, и family court admitted. Center City, Philadelphia Family Court admitted. Магад ман аз брехамин чиз омдаги, ман restraining order кидани. Ва я шоба кутамисият кадам формою пуркадана. И соне суд рӯзи суд нанимат мукнад, судя соне мебинад ситуациясуна мушнад, а ҳамун судя қарор муброд кади, ҳа ин ҳақиқатан ҳам тушаги мо шоба restraining order митем. Order митем, ёки намитем. В итоге ин хеле мин женский насилие ин хеле чизо инҷа ба серьёзная тема. اینجا میدونم مالی سماخم برم کو مالی دادی بیو میگن که اینجا بچه‌تون ملیتسا با تلفن کنن شدن ابولی بچه من ملیتسا تلفن میکنن من نفهمیدم میگن نه خیلی اكون یاد میتونم ایدگتون что حقیقت هست прават هست اینجا تو самостоятельный آدمی خودت و ممکن گفتن که что نه من درس نکوبید من با من نزنید من داد نگید مون تربیه ما خیلی نه что гапи мам гапа мама гаш мекунем. Акун ин хелин гашам сали слишком, а тарафи Америка ма öyle мекунам, аймонам тарафи слишкомашам ҳаст. Ҳама чиз меёраш карде. Лекин мен занотона месаметоме синякати качаба гардан, чашмашам кавуд, таки гира, нола, бачо шоковое состояние бамушуд, خواهش ایموشنالی ریاگیری بس کردن نتونه ده مکتب میفهمد برده ده این چیزه پسیکولوژی یاد میتیاد من بچه کدی کار کردم با من وایب داد نمایشی سرتیفیکات کردن دکتر بود کدی mandatory reporter میگه یاد میتیاد چخنگ هم خیلی چیزایی میبینه دانی بچه به تراما شاگرد باشه دگر بچه امین خانه به جنجال میشه دگر بچه اوشه وایوش سیگنالش هست کدی من دانی خیلی تراما دور خانه بکته این چیزا ما با یاد می‌گیریم همین اینتون وقتی موجود همین بچه برام خیلی سستانی هست اما با نفهمد بر بیارمون کاسته وچه این چیز کروی نکردن باب شده اویلش با هم خیلی کار کردگی زن و بچه‌ش زدگی جوابگریش هست می конечно акун агар ям кас фаҳмад агар к сожалению агар полиция гифтаравад чи суд шавад агар чӣ хел ҷавобгарӣ қавамушт мива ё штраф метиҳад ми инҷа акун ҳар хелинда ин судя аз статья зависима может судя мебинад ту мегӯяд ки хай ин мардага ягон аин пешнарушенӣ накардаги ҳама криминални историяш тоза хай мон тува probation метиҳем ёки parole метиҳем ар як ман ба чанд марта офисер бо омдаги дакор мон ба нишон даги дакор ки ту назайси ягон кор накайси раҳат тоғри гашти ёки баъзано турба мушон баъзано ба браслет мепӯшонанд да ankle monitor мегӯяд авай зависим меда чӣ қадар задед судя бо чӣ қадар задед вообще ним кушта кардед лекин мон тарафдори ҳамин ки тинҷӣ шавад оилаоба конечно якдигарешон кати бахту саодат ба зиндагонӣ кунанд бачаҳошон кати интизора ҳозиранги коратон иммигратсиони офиси PIC ҳам ту мегӯем метаври ё пик мегӯем Picklo Palladino Isabel Casaza шумо криминални роҳ кати рафсудед family abuse роҳаш кати прокуратура ба иммигратсиони ба гузашта мондед да ҳамин ба боятон мӯлтар шуд ми қизиқетон сари неожиданно шуд ман Самарқанд рафтам баъди хонданам тамом кардагем унҷа ба унҷа ба камтар кор кардаму сони инҷа гаштам гуфтам балки барбар одамои хомо ба ёрдам данем одамои хомо кати кор кардани ман оила кардам ки ҳамин криминални хондам ку женский насилие ҳам хунчизба хондам оила кардам 100% анамин ба медарам анамин раба мёрам может в будущем гашта медарам ин чизба лекин ҳозир дисем мӯли одами мон омдагӣ и просто ёрдам донӣ бекора ба ин зона намедонам вақти мон будам ҳички мон ба ёрдам дод натавониста ин хеле чизо ба ин хеле документация ба худам кардам 5 сола 10 сола духтарча ҳама государственни формоя ман пур кардем худам чи нависаги ман пасанд намедонам як илошкада кардам акун дисем аймон ба акун assimilation мегӯяд ку assimilation хин шуис аст ҳамон ба ёрдам дода адаптировать кардам ба аз ҳам иммигратсиони бидарам дамондам случайно ҳозир охиранги ма ин раис ҷумҳур мегӯем президенти мо Дональд Трамп шудагишон боза ягон хел дигар хел
қонунҳои нав баромад меянд. Да. Ҳамватанамо чӣ ба эътибор тиянд, аз чӣ бохабар шаванд? Да. Основное, что ҳозир ҳама чиз строгӣ шаги. Пеш майханин меличоба обращать внимание обращать намекаги чизоба акун кайсен. Ҳам иммиграционный типа айс, ҳам милиция, traffic violation гиридага тикет поостановить кунадагар шумоя сразу как будто акун 100% наем мөли ситуация дисем куди как будто айс биягдан кусасим. Айс мебинад что мо бавай ҳаст криминальная история типа пайдо шуд. Бо харшан дакор куд нарушение накунетон. Ва пишим нарушение накунетон. Документотон фақат хататон шавад. Тракисто, ҳозир ман медонам ки ҳама кадом штато бавай кайсен ку англиси гузарон, тест гузаронсен. Зона ёд гиритон. Узуру некин зона ёд гиритон каме как бошадам да. Чунки барбе инҷа яша кайсе шумо дакор мушуд. Медонам мана инда North East Philadelphia ҳама али худи ва зони ҳамоя гап мезанон некин ин намедонед пага бо ки президент мушуд да. Дакор мушуд шумо ба барбе. Пага судба меред ё ки гражданин мешед ме унчо хам зон дакор мушуд да шумо. ин ҳамин давлат ба нисбатан ҳурмататонро нишон медиҳед. Ки ҳамин давлат шумоя қабул кард. Ну манам Узбекистон ҳаёти муносибататон ба ҳамхел дастгирӣ кайсаст ки шумо худдатон, оилатон, занатон, бачаатон, падару модароя ҳамоя дастгирӣ кардатон истед. Ҳамун ба пулатон расисаст. Осмонатон мусаффо. Озодиётон дин ба мугоятми, гап ба мугоятми, сухан кардан ба ҳама чиза муҳайё карда мондагӣ ҳамон ба нисбатан каме как бошада мон гардондагимо дар кор ҳурматамо кати забонаша ёд гирем. Қонуноҳош всё тамом қонунош ба итоат кунем. Агар айс ягон каса ягон сабаб кати гифта раватагар чӣ кор кардан дар кор? Якум навбат ба ҳозир пеш аз ҳамин вопросотон ба ответ дадагам якта ва якта небудам ки якта закони навбуромдаги аз тарафи Доналд Трамп USCIS Alien Registration гуфтаги ин агар шумо печатса карги набошадагар аз печатса пальси накаги бошадагар ҳоли ондагитон боза обязательно кунетон накунедагар ҳаминам причина мушуд арестовать кардан ба агар хел кунан ина дашон раван ми ё сайташ медарон USCIS Alien Registration Requirement ҳамон ба медарону унҷа гуфта метиҳад чихен кардан дар кор ёки ман телефон кунетон ёки ман телефон кунетон фаҳмода метиҳам шумо ба телефон номери телефонатона дӯстони аз ҳамшаҳрон мана ҳозир интизора телефонашона мегӯянд ин кас офиси пик ин Филадельфия, Пенсилвания як 4-5 ҷош ба офисош ҳаст. Қариб 40 кас кор мекунад ҳамин компания ба. Бисёре ки калон ҳамошон профессионалои ҷуддо ҳам баланд. Ҳам ба ҳозир телефона мегӯянд интизора наистамонитон ҳар яктотон. 267 855 1194 267 855 1194. Яъне ҳозир интизора як ҳамшаҳрамоя камтар тинч кунем ки ҳам ту кӯча гузара дошта депортатсия намекунанд. Не. Ягон асос шудагеш дар кор барои ба я анам чӣ асоси эн гандоҳош? Криминальный мен felony crime недагар мен худо нишон астафируллоҳ я он касо куштамонед ме ки мен money пуля я он кас мудузед ме ки fraud кунедагар да анохарин чиза мен прям федеральный криминальный чарж мушуд ку анамин чиза ба редоя мушуд агар шумо айс арестовать кунадагар асоба ва ё шумо якум вай мебарад detention мебарад detention мебарадагар шумо эй номератона мегирад судиятон ҳасми неми процесси ягонта анкета топширкаги мөлё убежише 580 топширкагида ҳамту шумо кита нафисонад судья делаетон рафстаги бошадагар пока шумо detention ба ҳамун detention мебарад ҳама чиза адвокат ба телефон кунетон адвокататон бошадагар ҳамаҷо телефон метиҳад шумо баъди як рӯз шумо хотя ба телефон метиҳад телефон кардан ба ёки хеш тавор бигӯед што сразу телефон кунанд мо ба агар мо бо якта ҳамхел саволи муҳим додагӣ ҳамватанамо ҳозир вақтамо мона каммон барбир ҳамина пурсида мегирам ҳозир бисёри ҳамватанамо шаҳрвандӣ яъне гражданство citizenship гифтан ба тайёр лекин ҳамун гуфти шумо бисёри онҳо забони англиси намедонанд гифтан мумкин ме ҳамин
Да. ситуация баён. Да, агар, например, шумо 50 ёки 55 калон бошед агар, и уже 10 сол 20 сол ҳамҷа бошед агар, шумо ба вай митиҳад вай инглисӣ гап загитон шарт не. Да? Экзамена додам мегирад. Рухсат митиҳад. Да, рухсат митиҳад. А так ин офитсерам зависима. Ҳама интервю меред ку, што мумкин пурсидагитон ман переводчик овардагӣ, переводчикам кати интервю гузаронам майлаш ми ёки انگلیسی یاد میگیرید پیش از اگزمین شد یاد گرفتگیتون در کار. Да, история Америки камтар یاد گرفتگیتون در کار так что برای سوال جواب. Да. Президент ки якин президент ки мегӯяд государство ки ёзе президент мегӯяд ҳамчисон. ҳамшаҳрони азиз, имрӯз мо дар студиёи радиои Самарқандиён радио мавҷҳои AM 860 меҳмони мо Фаттаева Интизорхон мана ҳозир ҳам ту як хулоса кунему ҳамирӯзанги суҳбатамо ман ҳозир аниқ як хулоса бомдам ки ин барои мон кам. Да. ин 30 минут намерастагӣ будааст. Боз як марта шуморо оли таклиф мекунем радиоба. ҳамин асосан мона зану духтару духтарчаҳои калон шуистагӣ ба ҳамино ба якта мотиватсия тед. Чӣ хел шаванд? ҳамин Америка ба омадан ҳаёта принсипашон чӣ хел шаваду худатона як маслиҳататона тед. Донед кати чӣ ки хоҳед, чӣ ба яраша кардани бошед шумо, ҳамон чиз ба яраша карда метавонед. Дуо кунед, дадубиятон дуотона гиред и хоҳатон ба мотиватсия тед и гуфтамонед ки ман ҳамин чиза мехоҳам, ҳамина кардани ман, ҳамина кардан метавонед. Инҷа ба возможност ҳамхелин мӯл, нону намак ҳама баст. ҳамту. Ҳеҷ ки ба хели вайме ягон кас гап мезанад, одамо гапзан мегирад. концов шумо хатон ҷавоб метиҳед какаги коротон ба ҳам ба дили сафед карда раи тӯри кати гашта любой ниятатон бошад ҳамин ниятатон расидем. Бисетни дӯстони азиз, як худоҷӯи тақводор шудан, ҳаёт ба худаша принсипош кати гаштан, бо маданият, фарҳангнок, таълим тарбия гифтагӣ, хонда университета хатм кардан баям аламзалин шудан мумкин, духтар бошидам, зан бошидам. Дӯстони азиз, дар радио мавҷҳои Америка, радиои Самарқандиён саломат бошед. ташаккури зиёд интизора, ҳазор раҳмат омадагитон ба меҳмон шудагитон ба саломат бошед. сарбаланду саломат бошед. Раҳмат шумоям. Телефон кунед. Раҳмат.